Барномаи хабарии Радиои Озодист мустақиман пешниҳоди шумо ва ман Шаълои Гулхоҷа ҳамроҳатон. Қабл аз тафсилоти хабаргузоришҳо ба сархати мавзӯи имрӯз 24 октябр таваҷҷӯҳ кунед. Изҳори нигаронӣ аз сарнавишти хабарнигорони Радиои Озодӣ. Намояндаи Созмони амният ва ҳамкории Аврупо гуфт, аз мушкили давомдори кормандони Радиои Озодӣ дар Тоҷикистон дар ташвиш аст. Аз медали биринҷӣ қаҳраш омаду медали тиллоиро ба Тоҷикистон овард. Сомон Маҳмадбеков, ҷавонпаҳлавони тоҷикро дар фурудгоҳи Душанбе бо тантана пешвоз гирифтанд. Ранг бину ҳол пурс ва ё чаро исботи камбизоатӣ дар Тоҷикистон гоҳо то чанд сол тӯл мекашад. Яке аз чунин оилаҳо мегӯяд, рӯз то рӯз қашоқтар мешавад. Пеш мисол чӣ мешид, дору мегирифтан, ҳози фақат як памперс мерасад, дигар ин ҳоло дидем. Созмони амният ва ҳамкории Аврупо дар умури озодии баён аз мушкили хабарнигорони Радиои Озодӣ дар Тоҷикистон изҳори нигаронӣ кардааст. Ҳарлем Дезер, масъули ин созмон, 23 октябр дар Твиттер навишт, аз мушкили давомдори кормандони Радиои Озодӣ дар Тоҷикистон дар робита ба дарёфти иҷозати кор нигарон ҳастам. Ҳарлем Дезер аз мақомоти Тоҷикистон даъват кардааст, ҳарчи зуд роҳи ҳалле пайдо кунанд. Дирӯз созмонҳои рӯзноманигории Тоҷикистон низ бо нашри баёнияе аз мушкили сабти номи хабарнигорони Радиои Озодӣ садо баланд карданд. Аз 1 ноябр иҷозати фаъолияти 9 корманди Радиои Озодӣ дар Тоҷикистон ба поён мерасад. 5 хабарнигор аз ҳаққи кор маҳрум мебошанд. Вазорати корҳои хориҷӣ номаҳои Радиои Озодиро дар бораи додани иҷозаи кор ба хабарнигорон дар Тоҷикистон бепосух гузоштааст. Дар Бритониё мошини боркашеро пайдо карданд, ки мақомот ва кормандони пулисро ваҳшатзада кард. Дар дохили ин мошин даҳҳо ҷасад буд. Пулис ҳодисаро фоҷиаи ваҳшатнок номида, ба таҳқиқ шурӯъ кардааст. Идомаи мавзӯъ дар гузориши Тоири Сафар. Ҷасадҳои 39 нафарро дар дохили контейнери мошини боркаш дар минтақаи Эссекс дар ҷанубу шимоли Бритониё ёфтанд. Маъмурони пулисро соати 1:40 ба маҳалли ҳодиса, ба як анбори бузурге дар шаҳри Грейс даъват карданд. Пулис гуфт, ки сокини 25-солаи Ирландияи Шимолӣ бо иттиҳоми куштор дастгир шудааст. Парванда ҳам боз карданд. Пулис ҳодисаро фоҷиаи ваҳшатнок номид. Ба назари мо, мошини боркаш аз Булғористон ва бо паром ба бандари Ҳолиҳед омада, рӯзи 19 октябр ба Бритониё расидааст. Вақте наҷотбахшон омаданд, касе зинда набуд. Борис Ҷонсон, нахуствазир, ва Прити Пател, вазири умури дохилии Бритониё, дар Твиттер навиштанд, ваҳшатзада шуданд. Дар айни ҳодиса дар моҳи августи соли 2015 дар Австрия дар як мошини боркаше дар наздикии марзи Маҷористон ҷасадҳои 71 муҳоҷирро ёфтанд. Мақомоти интизомӣ гуфтанд, муҳоҷирон аз Сурия буданд. Се шаҳрванди Булғористонро дар робита ба ин фоҷиа дастгир карданд. Имрӯз Сомон Маҳмадбеков, қаҳрамони ҷаҳон оид ба ҷудоро дар ватан садҳо мухлисаш пешвоз гирифтанд. Ҳавопаймои хатсайри Красноярск Душанбе баъди чанд соати таъхир ба фурудгоҳи пойтахти Тоҷикистон расид. Ҳаводорони ҷавонпаҳлавони тоҷик омадани ӯро ба Душанбе аз ҳафтаи гузашта интизор буданд. Сомон Маҳмадбеков баъди 4 соли ширкат дар сабқатҳои байналмилалӣ 17 октябр медали тиллоро ба гарданаш овехт. Зарангези Наврӯзшо ва Шодмони Ятим низ ба истиқболи Сомон Маҳмадбеков ба фурудгоҳ рафтанд. Фурудгоҳи Душанбе рӯзи 24 октябр пуродам буд ва базмгоҳеро мемонд. Бо парчамафшонӣ ва гулдаставу шиорҳо садҳо нафар дар ин ҷо нахустин қаҳрамони ҷаҳон оид ба варзиши ҷудо миёни ҷавонон Сомон Маҳмадбековро истиқбол карданд. Сомон шаби 17 октябр дар сабқати қаҳрамонии ҷаҳон оид ба ҷудо миёни ҷавонон дар вазни 73 кило ғолиб омада, аввалин медали тиллоро ба Тоҷикистон овард. Ну, конечно, я после чемпионата в Токио. Худоро шукр, ҳамин хел ҳам шуд. Ман пас аз мусобиқа дар Токио ду-се шаб хоб карда натавонистам. Нишони биринҷиро тавонистам аз худ кунам ва ба худам хеле қаҳрам карда буд. Бо хости Худо дар ин сабқати ҷаҳонӣ байни ҷавонони то 21 сола нишони тиллоро соҳиб шудаам. Ну, я выходил, только думал, не думал ни о какой медали, кроме золота. Масъулини соҳаи варзиши кишвар гуфтанд, бо таваҷҷӯҳ ба натиҷаҳое, ки Сомон Маҳмадбеков дар сабқатҳои ҷаҳонӣ дошт, аз ӯ медали тиллоро интизор доштанд. Бале, албатта, ин дар таърихи Ҷумҳурии Тоҷикистон нахустин медали чемпионати ҷаҳон аст. Аз байни ҷавонон мусобиқоти калонсолон низ натиҷаҳои хубро умедворем, ки Сомон Маҳмадбеков ба даст меорад. Масъулини варзиши кишвар дар ин маросим изҳори умедворӣ карданд, ки Сомон дар бозиҳои олимпӣ ҳам Тоҷикистонро бо натиҷаҳои хуб муаррифӣ хоҳад кард. Худи Сомон Маҳмадбеков, нахустин қаҳрамони мусобиқоти ҷаҳон оид ба ҷудо, ҳам гуфт, ҳамакнун ягона ҳадафи ӯ ва мураббиёнаш ширкат ва пирӯзӣ дар бозиҳои олимпӣ аст. Сомон Маҳмадбеков, варзишгари тоҷики муқими Русия, аз хонаводаи варзишгарони маъруфи тоҷик Маҳмадбековҳо аст, ки дар шаҳри Иркутск тамрин мекунад, аммо дар тамоми сабқатҳои ҷаҳонӣ ин паҳлавона аз Тоҷикистон намояндагӣ мекунад. Ман боварӣ доштам, ки писараки ман Сомонҷон қаҳрамони ҷаҳон мешавад. Гӯштигири шинохтаи тоҷик дар мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон оид ба ҷудо дар миёни беш аз 80 кишвари дунё бо шикаст додани панҷ рақибаш дар вазни то 73 кило ғолиб омад ва ба медали тиллову 2500 доллар сарфароз гашт. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Дипломатҳои тоҷик ба дидори се муҳоҷире рафтанд, ки дар як зиндони Русия қасди худкушӣ карданд. Зиндониён гуфтанд, ки бинобар бадрафтории посбонони зиндон ва танбеҳи беасос хостанд, ки ба ҳамин васила эътироз кунанд. Мумин Аҳмадӣ бо дипломате ҳамсӯҳбат шуд, ки муҳоҷиронро хабар гирифтааст, ва қабл аз барнома ман бо ӯ суҳбат доштам ва нахуст дар бораи аҳволи муҳоҷирон пурсидам. Се шаҳрванди зиндонии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Мордовия, ки 20 рӯз пеш қасди худкушӣ карданд, вазъияташонро хуб арзёбӣ намуданд. Онҳо рӯзи 23 октябр дар мулоқот бо намояндагони сафорати Тоҷикистон дар Русия гуфтанд, бадрафтории зиндонбонҳо ҷонашонро ба лаб оварда буд. Мақомоти зиндони рақами 22 ҷумҳурии Мордовия гуфтаанд, ки шаҳрвандони Тоҷикистонро барои поймол кардани тартибот ба утоқи ҷаримавӣ андохтанд. Қаблан пайвандони Мирзоалӣ Шоҳинови 35-сола, Мирмуҳаммад Шералиеви 33-сола ва Тоҷиддин Шерови 32-сола ба Радиои Озодӣ хабар дода буданд, ки ин се нафар рӯзи 4 октябр бо нишони эътироз аз фишору азияти кормандони зиндон раги дастони худро бурида буданд. Саид Эмом, консули генералии Тоҷикистон дар шаҳри Уфа, рӯзи 24 октябр ба Радиои Озодӣ гуфт, ки кормандони консулгарӣ бо 18 маҳбуси тоҷик, аз ҷумла се нафаре, ки қасд ба ҷони худ карда буданд, суҳбат карданд. Аз Мумин ҳамчунин доир ба моҷаро ва сабабҳои танбеҳ гирифтани муҳоҷирон суол кардам. Бубинед, ки маҳбусон гуфтанд, ки мақомоти зиндон ба намозхонияшон эрод мегирифтанд ва нофаҳмӣ сари ҳамин буд. Ҳарчанд намояндагони сафорат ба дидори зиндониён рафтааст, муҳоҷирон гоҳо мегӯянд, бо бархурди нарм бо мақомоти Русия дар гумон аст, ки вазъ тағйир кунад. Дар муассисаи ислоҳии рақами 22 ҷумҳурии Мордовия наздики 100 маҳбуси тоҷик нигаҳдорӣ мешавад. Ин се маҳбус аслан бо иттиҳоми хариду фурӯши маводи мухаддир боздошту зиндонӣ шуданд. Дар маҷмӯъ дар зиндонҳои Русия беш аз 10 000 шаҳрванди Тоҷикистон нигаҳдорӣ мешаванд ва ҳамеша аз шароити нохуби нигаҳдорӣ гузоришҳо нашр мешавад. Ҳудуди 1 миллион шаҳрванди Тоҷикистон барои кор ҳамасола ба Русия меравад. Ташаккур. Мумин Аҳмадӣ буд, ки аз вазъи се зиндонии тоҷик баъди қасди худкушӣ дар маҳбаси Русия тафсилот дод. Ва бинандагони азиз, агар шумо низ хабаре доред ва видеое доред, ки мехоҳед бо Радиои Озодӣ дар миён бигзоред, пас ба рақамҳои мо лутфан бифиристед. Ман бошам бармегардам ба Тоҷикистон. Дар Тоҷикистон агар хонавода камбизоат эътироф шавад, давлат ба ӯ як миқдор кӯмакпулӣ ва чанд имтиёз медиҳад, аз ҷумла 400 сомонӣ дар як сол ва истифодаи ройгони 250 киловатт-соат барқ дар моҳе. Ба гуфтаи мақомот, хонаводаи камбизоат ҳамчунон ҳақ пайдо мекунад, ки 50 дарсади ҳаққи хадамоти тиббиро пардохт накунад. Аммо тавре аз шикояти қаҳрамони гузориши Шаҳлои Абдулло бармеояд, барои исбот кардани камбизоатӣ гоҳо солҳо бояд аз дари як ниҳод ба ниҳоди дигар такудав кард. Ин як нусхаи расиди барқи Сияр Зубайдов аст. Ӯ ҳамеша аз барқи хонааш қарздор аст. Барқро 22 дирам карданд, ҳисоб кунед. Ман агар ними нафақам дар барқ меравад, ман дига надорам чора, дига чӣ кор кунам? Ин сокини 41-сола соли 2007 аз болои дарахт афтида, сутунмуҳраш осеб дид. Ҳамчун гурӯҳи маъюби якум эътироф гашт ва 738 сомонӣ нафақа мегирад. Мегӯяд, ин маблағ барои таъмини оилаи чорнафарааш намерасад ва рӯз аз рӯз қашоқтар мешавад. Ина хунукӣ омадааст, либоси гарм гирифтан дар кори гудакора намедонем чӣ кунем. Ина охирон пенсия гирифтаги ҳамаш ор гирифтем, ними рӯзгорро кардем, тамом пенсия ба ҳамин тамом. Ордан 220 сомон ҷой мода. Ин хонавода иддао дорад, ки ба ҷуз нафақапулӣ чун як хонаводаи камбизоат дигар аз ягон имтиёзу кӯмакпулие бархурдор нест. Талошҳои ҳамсари Зубайдов ҳам барои исботи камбизоат будани оилааш бенатиҷа анҷом ёфтааст. Ҳуҷҷати инвалидиша мебарам, томографияша мебарам, выпискаи больницара мебарам. Ё айдан дар рӯза қабул намекунанд, ё копия када биёр меган, копия када мебарам, месупорам. Гуфти рӯзҳо баъд число кунӣ духу. Фалон число биё меган, ҳамун числои гуфтагишонда мерам, мегум чӣ шуд, мега ки ҳоли рӯй кадагим. Рӯй бо ай пешунум бо ягон рӯзи дига мерам, меган ҳоли қабул кардагӣ нестам. Қабул шудагӣ неста чизои шумо. Масъулони ҷамоати Карим Исмоил мегӯянд, Сияр Зубайдов моҳи феврали соли равон ҳамчун камбизоат эътироф шуд ва соҳиби имтиёз аст аз хариди барқ ҳам. Оилааш омад, гуфт ки шавҳарам ҳам хеле ҳақтан ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда овард дар бораи шавҳараш, ки ҳақтан ҳамин маъюба хобай гуфта. Мо ҳамро ҳамчун оилаи камбизоат қабул кардем апаҷон. Фақат ай нерӯи барқ ҳам як фоизи муайян қити озод мекунанд. Оилаҳое ки камбизоат эътироф шудаанд, ҳақ доранд, ки 250 киловатт соат нерӯи барқ дар як моҳ истифода кунанд. Сияр Зубайдов мегӯяд, ин имтиёз барояш хеле муҳим аст, чун воқеан барои ӯ, ки вобаста ба сиҳатиаш ба гармӣ ва барқ эҳтиёҷ дорад, пардохти пули он осон нест. Пеш мисол чӣ мешид, дору мегирифтан, ҳози фақат як памперс мерасад, дигар ин ҳоло дидем. Сияр Зубайдов чандин солҳо барои камбизоат шинохтанаш талош кард. Акнун 7 моҳи дигар барои шинохтани ҳаққи имтиёзаш тагудав дорад. Идораҳои давлатӣ бошанд, барои ҳалли мушкили ӯ ангушти ишораат сӯи ҳам мекунанд. Ҳисоб кунанд, ки барқӣ бошад, мечархад ва қарзи ӯ зам мешавад. Банди дар шарқи Украина тасвири фироқ ва ваҳшати азоби ӯ бо он ки Украина ва Русия масъалаи хатми муноқиша ва сар гирифтани музокироти сулҳро баррасӣ мекунанд, ҳазорон оила аз ҳам ҷудо мемонанд. Дар ин бора гузорише дорем, ки ҳоло пешниҳоди шумо мешавад. 2 сол боз аст, ки Светлана шавҳараш Александрро надидааст. Ҳар рӯз ба калисое дар канори Киев меравад ва аз Худо мехоҳад шавҳарашро зинда баргардонад. Светлана ва оилааш аз Киев нестанд. Дар шаҳри Донецк зиндагии осудае доштанд. Александр мутахассиси калони корхонаи гӯшт буд. Соли 2014 ҷанг оғоз шуд. Ҷудоиталабон Донецкро гирифтанд. Александрро аз ҷои кор ба Киев фиристоданд. 26 декабри соли 2017 вақти бозгашти хонавода ба Донецк барои таътили зимистона ҷудоиталабон Александрро гирифта бурданд. Баъди 2 рӯз таҳдиди онҳо сар шуд. Ба ман занг зада мегуфтанд, 20 000 доллар биёрам, дар акси ҳол шавҳаратро пора-пора мекунем. Пуле надод ва фаҳмид, ки шавҳарашро дар пойгоҳи ҷудоиталабон нигаҳ медоранд. Он ҷо як корхонаи холӣ аст, ки мақомоти Ҷумҳурии Мардумии Донецк ба урдугоҳи консентратсионӣ табдил доданд. Мардумро ғайриқонунӣ нигаҳ медоранд, бераҳмона азоб медиҳанд. Шавҳари ман ҳам он ҷо буд. Ба Светлана гуфтанд, ки шавҳараш ба ҷосусӣ ба нафъи Украина муттаҳам мешавад, иддаое ки ӯ мегӯяд пуч аст. Баъди он ки фаҳмид писарашро ҳам бурдани. Азиз, фурсате ки дар ихтиёр доштем, ба поён мерасад. Ахбори тозаро то нашри барномаи навбатӣ аз вебсайти Радиои Озодӣ пайдо ва мутолиа кунед. Гузоришҳои ҷолиб дар Озодӣ Видео канали мо дар Ютуб дастрас хоҳад буд. Саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамоно дар хидмати шумо азизон қарор дорад. Ман шуморо фардо мунтазир мемонам. То мулоқоти навбатӣ, Худо нигаҳдор.